наврузи фархундаро донишҷӯёни коллеҷи омузгории шаҳри ҳисор бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ зимни табрикоти хеш қайд намуданд, ки наврӯз фасли фараҳмандӣ, ибтидои бедоршавии табиат, рамзи ғолибияти равшанӣ бар торикӣ ва гармӣ ба сардиҳост. ин ҷашни аҷдодӣ нишонаи пайвандии инсон ба табиат мебошад. ин аст ки инсоният бо тамоми ҳастӣ омади зеботарин фасли сол баҳорро интизор мешавад. махсусан ин фасли зебо ва ҷашни хушиҳову хайру сахоро мардуми заҳматкаш бештар мунтазир мешаванд. дар ҳақиқат сокинони шаҳри ҳисор чун дигар мардуми кишвар бо самимияти хоса ва ифтихор аз фаранги бою қадима ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо риояи тамоми суннатҳояш дар сатҳи баланди фарҳангӣ истиқбол мегиранд. наврӯз ҷаҳонӣ гардидааст. мо ҷавонон шукргузор аз онем, ки пешвои миллат ояндаи давлатро дар симои мо ҷавонон дидааст ва кӯшиш мекунем ки боз ҳам барои пешрафти тоҷикистони азизамон саҳмгузор бошем. эй сабза пояндоз шав, наврӯз мемонад қадам. эй дидаву дил боз шав, наврӯз мемонад қадам. бо ҳафт сину ҳафт шин, бо нағмаҳои дилнишин, бо хони пурнозу ниёз, наврӯз мемонад қадам. расид айёми наврӯзӣ ба олам сабза мерӯяд, ки булбул дар гулистонҳо суруди лола мегӯяд. даре аз одами зода ҳама хобанд андар хок, ба ғайр аз тухми инсонӣ ҳама чӣ боз мерӯяд. бо мақсади бозҳам болидарухии меҳмонон, ҳунармандони ҷавону умедбахши коллеҷи омӯзгории шаҳри ҳисор бо баромади барномаҳои ҷолиб ва бо савту навои дилошӯбихеш базми идонаро таровати дигар бахшиданд. наврӯзи аҷамро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегирем. барои дар сатҳи баланд баргузор намудани наврӯзи байналмилалӣ дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи омӯзгории шаҳри ҳисор нақшаи чорабиниҳо иборат аз 22 банд таҳия карда шудааст. як қатор озмунҳо аз қабили навиштани иншои беҳтарин, рӯзномаи беҳтарин ва мусобиқаҳои варзишӣ баргузор карда шуд, ки ҳамаи ғолибони озмун бо мукофот ва сипосномаи муассиса сарфароз гардонида шуданд. наврӯз аз замони пайдоишаш то имрӯз моломоли зебоиву накӯӣ буда, бузургдоштани инсону табиат ва сифатҳои эҳёгари ҷузъи ҷудонопазири он будааст. бояд гуфт, ки таҷлили ҷашни наврӯзӣ дар шаҳру деҳоти ҳисор бо риояи суннатҳои хоси аҷдодӣ ва баргузории маъракаҳои хайрхоҳона ҳанӯз идома дорад.